Ассалому алайкум, бародарони азиз. Ман хитоб ба гурӯҳи 24 ба ҳамаи хоинони миллат мекунам, ки дураи ватан истода ба шану шарафи миллати тоҷик санг мезананд. Салмон, ту гӯш кун, ту як савола ҳамат метинӣ, ки чӣ ободишӣ, чӣ кор кан? 29 сол да айдаст шумо хоиноям хеле оқи ватана, анами миллат ақиб зад. Дар 10 сол мо ба ободиё растем, дар 10 сол ҷонфидоёи сарвари давлат ки баҳри миллатш кард, ягон авлод аҷдоди ту кагӣ нестай, ягон аҷдоди ягон гурӯҳут кагӣ нестай. Шумо тоҷик нестед, ҳайфи номи ҳам тоҷикӣ, ҳайфи номи ҳаму ислом, ки шумо аъузу биллоҳи мина шайтони раҷим бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегӯед. Анаму шуморо бизана расво кунад. ҳақиқат худаш пайдо мешавад. ҳақиқат худаш ҳақай, худованд худаш ҳақай, ҳаққа дӯст медонад. шумо ноҳақен, дар ҳақиқат ноҳақен. тамоми ҳамин корҳои бад ай хотири шумо хоинои миллат шидагӣ, ай хотири шумо мо ҳамин азоб кашидем, ай хотири шумо ҳамин давлат ба ҳамин омад расид, ба ҳамин ай хотири шумо дуздо, ай хотири шумо мансабталошо омад ҳаминҷа, ай хотири ҳамаи шумо омад. И ай гӯштон дур кунед, ки дура миллати халқи Тоҷикистон, миллати Тоҷикистон, ҷумҳурии Тоҷикистон ҳеҷ вақт ба габи шумо намекунад. Ия айвех гӯштон дур кунед, чизитон метана, ман ба ҳеҷ кор надорам, ҳамҷа як лагу нунам саг бори бихӯред, шумо аллакай оқи ватан шудагед, ватанра наметавонед шуморо. Шуморо садқаи гап кунад, садқаи номи тоҷикӣ кунад, садқаи миллаттон кунад, шумо як беномуси даюсед. Ай номи ислом гап мезанед, рӯтона худо сиёҳ мекунед.